салом донишомӯзони муҳтарам, бо шумо ҳастам Қурбонзода ва мавзӯи имрӯзаи мо бошад суръат мебошад. нақшаи дарси мо чунин аст, яъне мо дар ин дарс меомӯзем ва ба ин саволҳо ҷавоб медиҳем. Суръат чист? воҳидҳои суръат кадомҳоянд? Суръати миёна ва суръати лаҳзагӣ, ҳаракати мунтазам ва номунтазам ва фарқи байни онҳо ва хулоса. агар шумо таваҷҷӯҳ карда бошед, мебинед ки ҷисмҳои гуногун дар муддати якхелаи вақт роҳҳои гуногунро тай мекунанд. Масалан, пиёдагард ба суръати суст, чархарон бо суръати тез ва мошин бошад ба суръати тезтар ҳаракат мекунад. аз ин бармеояд ки ҷисмҳо бо суръати гуногун ҳаракат мекунанд. суръат чист? суръат ин бузургии физикӣ мебошад ки нисбати роҳи тайшударо дар воҳиди вақт нишон медиҳад. яъне суръат нишон медиҳад ки ҷисм чӣ қадар зуд ва ба кадом самт ҳаракат мекунад. ин формулаи суръат v баробари s тақсими t. дар ин ҷо s роҳи тай карда, t вақт, v бошад суръатро нишон медиҳад. агар суръати ҷисм муайян бошад, бо ёрии формулаҳои зерин дар муддати дилхоҳи вақт метавон роҳи тай кардаи ҷисмро муайян кард. формулаи 2. ҳамчунин ҳангоми муайян будани суръат ва роҳи тайшуда, мо метавонем ҳисоб кунем ки масофаи додашударо ҷисм дар чанд вақт тай кардааст. формулаи 3. баъдан мо ба ҳар се ин формулаҳо як масъалаеро кор мекунем. воҳидҳои суръат. воҳиди суръат дар системаи байналмилалии воҳидҳо метр тақсими сония қабул шудааст. аммо дар мисолҳои ҳаррӯза мо бисёртар ба воҳидҳои дигар вомехӯрем. машҳуртарини онҳо километр соат аст. барои ҳамин зарурати он пеш меояд ки мо воҳидҳоро аз як навъ ба навъи дигар гузаронидаро тавонем. барои мисол 72 километр соат баробар аст ба 72 зарби 1000 метр тақсими 3600. ин баробар мешавад ба 20 метр тақсими сония. яъне 72 километр соат ба 20 метр тақсими сония баробар аст. ва ёки 54 километр соат бошад, ба 15 метр тақсими сония баробар аст. 20 метр тақсими сония маънои онро дорад ки ҷисм дар муддати 1 сония 20 метр роҳро тай мекунад. агар суръат барои мисол ба 10 метр тақсими сония баробар бошад, ин маънои онро дорад ки ҷисм дар муддати 1 сония 10 метр роҳро тай мекунад. суръат бузургӣ векторӣ буда, ба ғайр аз қимати ададӣ самт дорад. яъне суръат бузургии векторӣ аст. суръати миёна ва суръати лаҳзагӣ. суръати миёна ин нисбати роҳи умумии тайшуда ба вақти умумии сарфшуда мебошад. ин навъи суръат асосан барои ҳисоб кардани ҳаракати номунтазам истифода мебаранд. суръати лаҳзагӣ ин суръати ҷисм дар ҳолати ҳозира мебошад. масалан, ҳангоми ҳаракат дар роҳ ба спидометри мошин назар кунед, дар ҳамон замон кадом суръатеро ки нишон диҳад, ҳамон суръати лаҳзагӣ мебошад. суръати лаҳзагӣ одатан ҳар лаҳза тағйир меёбад, ба ғайр аз ҳолате ки ҳаракат мунтазам бошад, чунки дар ҳаракати мунтазам суръат тағйир намеёбад. суръати миёнаро бо чунин формула ҳам ифода мекунанд. дар он ҳолате ки барои мо дарозии қитъаҳои гуногуни роҳ ва вақти ҳаракат карда барои мо маълум бошад. яъне ба мо маълум бошад ки ҳар як қитъаи роҳ чӣ қадар дарозӣ дорад ва ҷисм дар кадом вақт ин қитъаро тай кард. дар ин ҳол мо ин формуларо истифода мебарем. агар ба мо танҳо дарозии умумии роҳ ва вақти тай кардаи он муайян бошад, пас мо ин формуларо истифода мебарем. v баробари s тақсими t. мисоли суръати миёна. агар шумо дар мошин ба роҳи дур сафар карда бошед, мебинед ки ронанда дар қитъаҳои гуногуни роҳ бо суръати ҳархела ҳаракат мекунад. дар роҳи рост бо суръати зиёдтар ва дар гардишҳо бошад бо суръати камтар ҳаракат мекунад. барои ҳамин биёед ин масъаларо дида мебарем. агар шумо роҳи аз Кӯлоб то ба Душанберо ки тақрибан 186 километрро ташкил медиҳад, дар 3 соат тай кунед, он гоҳ суръати миёнаи мошинро чунин ҳисоб мекунем. v баробари s тақсими t. 186 километр ба 186 ҳазор метр баробар буда 3 соат ба 10800 сония баробар аст.
қиматҳоро мегузорем ва 17 метр тақсими сония ба даст меояд. Яъне суръати миёнаи мошин дар тамоми роҳ ба 17 метр тақсими сония баробар аст. мисоли суръати миёна одатан барои ҳаракатҳои номунтазам истифода мешавад, чунки дар ҳаракати номунтазам суръат пайваста тағйир меёбад. агар шумо дар мошин ба роҳи дур сафар карда бошед, мебинед ки ронанда дар қидаҳои гуногуни роҳ бо суръатҳои ҳархела ҳаракат мекунад. дар роҳҳои рост бо суръати зиёдтар ва дар гардишҳо бошад бо суръати камтар ҳаракат мекунад. ҳоло бошад мисоли суръати миёна. агар шумо роҳи аз Кулоб то ба Душанберо ки тақрибан 186 километрро дар бар мегирад дар 3 соат тай кунед, он гоҳ суръати миёнаи мошин ба чанд баробар аст? мо формулаи суръатро истифода бурда, яъне v баробар s тақсими t, қиматҳои лозимаро мегузорем. 186 000 метр тақсими 10800 сония, яъне нисбати роҳи умумӣ ба вақти умумии саршуда баробари 17 метр тақсими сония. аз ин бармеояд ки суръати миёнаи мошин дар тамоми роҳ ба 17 метр тақсими сония баробар аст. агар ба мо суръати ҷисм маълум бошад, мо метавонем дилхоҳ масофаро ҳисоб кунем ки ҷисми мазкур дар чанд вақт ин масофаро тай мекунад. масалан, дучархарон ки ба суръати 10 метр тақсими сония ҳаракат мекунад, роҳи дарозиаш 3 километрро дар чанд дақиқа тай мекунад. ҳамчунин мо додаҳоро тартиб дода формулаи суръатро менависем v баробар s тақсими t. аз ин формула t-ро меёбем, яъне t мо баробар аст ба s тақсими v. қиматҳоро мегузорем. 3000 метр тақсими 10 метр тақсими сония баробари 300 сония. 300 сонияи мо бошад ба 5 дақиқа баробар аст. яъне барои тай кардани 3000 метр дучархароне ки бо суръати 10 метр тақсими сония ҳаракат мекунад, дар 5 дақиқа ин масофаро тай мекунад. ҳамчунин агар суръати ҳаракат ва вақти ҳаракати ҷисмҳо маълум бошад, мо метавонем ҳисоб кунем ки дар муддати ин вақт ҷисм чӣ қадар масофаро тай мекунад. масалан, писарбача ба суръати 1.5 метр тақсими сония масофаи байни хона ва мактабро дар 8 дақиқа тай кард. масофаи байни хона ва мактабро ёбед. мо додаҳоро тартиб медиҳем ва формулаи суръатро менависем v баробар s тақсими t ва аз ин ҷо s яъне роҳи тайшударо меёбем. s баробар аст ба v зарби t. 1/5 зарби 480 баробар аст ба 720 метр, яъне масофаи байни хона ва мактаб 720 метрро ташкил медиҳад. ҳоло бошад дар бораи ҳаракати мунтазам ва номунтазам. чире ки мо дар дарсҳои пеш гуфта будем, ҳаракати мунтазам ин ҳаракатест ки дар он суръати ҷисмҳо тағйир намеёбад, яъне ҷисм бо суръати яхела муддати дароз ҳаракат мекунад. ҳаракати номунтазам ин ҳаракатест ки суръати ҷисм дар он пайваста тағйир меёбад. ҳаракати нақлиётҳои заминӣ ба монанди мошинҳои сабукрав ва боркиштро метавон ҳаракати номунтазам шуморид, ба хотири он ки ин нақлиётҳо ҳар замон суръати худро тағйир медиҳанд. барои мисол дар видеои зерин мебинед ки мошини якум аз аввали роҳ то ахири роҳ суръаташро тағйир намедиҳад. мошини дуюм бошад, аввал бо суръати суст ва баъд бо суръати тез ҳаракат мекунад. яъне мошини якум суръаташро тағйир намедиҳад ва ҳаракати мунтазам мекунад. мошини дуюм бошад, суръаташро тағйир дода ҳаракати номунтазам мекунад. ҳаракати мунтазам асосан дар роҳҳои рост ва бисёртар ҳангоми ҳаракати қатораҳо, яъне электричка, метро, трамвай мушоҳида мешавад, ба хотире ки ин намуди нақлиётҳо роҳҳои дуру дарозро бо суръати яхела ҳаракат мекунанд. хулосаи дарс: суръат ин нисбати роҳи тайшуда дар воҳиди вақт аст. суръат ду намуд мешавад: суръати лаҳзагӣ ва миёна. намудҳои ҳаракат вобаста ба суръат ду навъ мешавад: мунтазам ва номунтазам.